Раҳим Продакшн. Биё, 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 хуш омадед, хуш омадед. Нағзи, саломатиё хуб аст, шаҳриҷон, бигзар. Занак, ангура биё, ангура биё. Занаҷон, ангура биё, ангура. Як майда ча дорам, оварданги. Хуш омадед, хуш омадед. Биши, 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 биши. Биёям, биёям, хуш омадед. Занак, ангура мо, ангура мо, ангура мо. Ҳе, дар хоки потон садқа, дар хоки потон садқа. Хуш омадед, хуш омадед. Мегум, кором нашид, чӣ омадед? Хуш омадед. Сайёраҷон, мегум, нехаколи дар киҷо аканта гуфтиям, оли туй нашидаю. Мегум, гаштен омаден, коротон ҳал нашид чӣ? Оли коро ҳал нашида бигем. Хай бишнай чачи гуфтан бе занак рафту ма. Хуш омадед. Ранги хонаи хитон, ранги хонаи хитон бишинед. Чӣ ҳунари дорӣ кадам? Санатҷон, ами хиштаботам. Не, мардакҷон, хиштавори ман неста. Хиштавор нест. Янгамло куҷо да янгамло гуфта тура пурсидам омадам. Биби ма ҳамсояша қадоша. Ва! Хай меҳмон атои худо я ҳафта дар инҷа чав рӯз омада хоб рафтан, мерем мерем динами рӯз рафтан бо гаштан коршон буд нашида омада. Хай хай э меҳмон атои худо таваккаш ба худо ягон чи биёр, хай нашава сиршон кунӣ охи. Бара ягон чи бики биёр. Топакам ҳамин одама тои ҷаҷа берун мешида. Бара хай таваккаш ба худо. Бара ягон чи биёр. Бишине бачо, бишине. Қанзане, қанзане. Бигирен як чи бигирен, якдақа гуфтум, ош дохтестай. Қанзане, коро нашид диген? Хай биёйся. Ҳозир шумо бишине. Хай биёйся. Чӯка? Биё бихай. Чӣ гап шид? Биё мардак. Не, биз не. Биз не, ман гуфтум ки ягон чиза чорта чиз биз ки гуфтум. Картишкара сирх ки гуфтум. Ҳамура бо нашид ош кунум мега шу ҳамая гуфтеста. Як ҳачкабриё наки ош куна, ош, ош куна. Чӣ гапай? Биз, биз. Гап биз наку. Биз мебара охи. Чӣ кор када? Бара як бор бин ҳоваташ месиба биз мебара. Чӣ гап мешида? Чӣ гап? Ҳаром мешида. Хап. Ҳа. Номи бизандаки. Чӣ охи? Чӣ кадай бизо? Биз ҳаром мешавед. Мон ҳаром шава. Ви чува? И хешои қадаи биби ту мефаҳма? Я ҳафтаи дига намера. Чӣ? Мадака гуфтем ки ман ҳамхели чизора нағз намебинам. Сари одам мешаб гаштам дунё, дунё. Аса. Ҳа, чон кардӣ занакҷон? Ҳама дуруст ми? Ҳа, на. Ҳа, чиз кира гаштӣ инҷа ва? Ҳеч не, ами гуфтем ки бирам аму як кор беру беру. О, занак, ту мана карон рӯз шарманда мегӯ, байни эсми мардум буд, ту мана чиз карози, обрӯи нодобру фуромадост. Ту обрӯ мана апатало по базадӣ. Мардак, мада ҳамин чиё, ҳамин чиё маъқул не охи. Ҳа, маъқул ҳаст нест то нав арӯз. Ҳа, як ҳафта шудааст оли. Е? Не, не. Соати расон нуним ба мехези, мардум чиз мегӯн инҷа деҳа. Э, мана обрӯ мана апатало по базадӣ. Е, аз сарат монад ҳамин кору борад, мана дилама гирифта арӯси як ҳафтина аллакай шарманда. Ман кор ба рафти, ама ман худат медонӣ, шарманда накунда, кун шарманда кардем, да кун рафт. Е, нами занак ҳеҷ чиз намешад, да намешад, гуфтиам, ма гуфта на як чи шудиам, дарам пасрова. Та омаданша савол меним кардам. Нафаси озо барама кай қафои корша рафт кордай куҷо мебинам ман чӣ кор дорам. Э, ҳамура ба қапма ҳаму одама ҳозиҷа аввал ма бояд ин занака бибинам. Чунки хабарро ҳамара мада ҳами додагиаш. Ҳози ман дарша так так кунам. Ҳози. Хола? Кияй? Салом алейкум хола. Омадӣ. Холаҷон созен. Созед. Созен тинҷе, коракато хубай. Омадӣ. О, ҳаму хабар дода будем ку мо ҳамро хостем омадем бубарем ку. О, майла. Даниё шомада биген? Мара гӯш кун, бо айнои ма ягон чӣ гап назанӣ. Ма айнои шумо, ма шуморо наидам намедонам. Наидам намедонам. Ина гӯш кун, одами хуб боша, оида ҳайндари мара би, ман иса ҳай мекунам, вай ус мегардам. Ноодам, ноодам бача будам. Баша. Бояд 2 сол хизмат. 2 сол азобш метум. Азобш бутам. Азобш метум о. Ҳаёта бифаҳма. Кати иғам теш фаҳмиди? Одамш мекунам одам. Гӯш кун. Инами хона ро дидасти? Эй, ана чапарак дора? Анами хона. Боз ман бачама файрод мекунам. Фаҳмиди? Майли. Кати ҳамраҳ мера то уҷа. Бачатуна файрод кунӣ? Нарғул ҷон. Нарғул. Исми бачам? Файрод ку бачатуна. Биё бачам. Биё якат кати бира. Гӯш кун. Хеле додарҷон, сози тинҷи? Гӯш кун ара. И акат ту кор нагӣ корода. Ине мебарата ҳам хонаша нишон метия, хони қошай ку. Хони ҳавая нишон те, фаҳмидӣ? Хони ҳавая нишон те, бо и худаш медонӣ чикор кунад. Бадави хай. Раҳмат, и хубиёта фаромӯш намекунӣ. Биё ку. Бо вай накун, ман нигоҳ мекунам, мекушам. Ман шарманда шудям аз дасти ин занак. Ҳамин кор ба бурафта, ҳамин азоби ҳамина набинам, шармандагӣ дакун. Ин хел мешад, ман ҳеҷ нафаҳмидам. Ин занак, не ин бияш бало офати ҷон. Е, ман ҳамин модарам гифта оварда, ҳамин арӯз ман ба додам. Худаш ҳеҷ аблава, аблава омадааст. Ҳеҷ аблава омадааст. Ҳаминҷоро камтар бурам. Оҳ, мана камани тая, лонкаи бӯи тая, дар балкон шиштагиям, пложна, пложна, пложна. Бо чӣ хали буд? Али халиҷон. Рафтим, рафтим. Нарғул ҷон, иҷа биё. Ман ина ин шоколад бигӣ. Почара дидӣ, дар сараш мекашем, мегирем дуруи мошин. Фаҳмидӣ? Ҳар хушрӯ. Резки. Резки, ҳо. Биё иҷа. Биё, биё. Ҳо, ҳо, ҳо. Эй, холаҷон, зинда бошӣ. Рафтем, қапидемша, бовар ки дар дуруи қопча. Дар дуруи қопча дохтемша. Я азобиш метем ку? Э, бача чокадид. Қапидемша охи? Қапидемша, о. Мара набинам. Дари ҳамсоягӣ нито мешавада? Медонам, медонам. Мои хубихта фаромӯш намекунем. Ку чико кардем? Ма ура қапидем. Азобиш бутен ки бифаҳма ки ҳамсоя чия бад, ҳа. Албатта, бо ма ура ку? Ҳоли сурат гирифтагим, ҳоли аҳвол ша бор биби. Ку да чи аҳволай бинем? Бинем ша да чи аҳволай? Ина, ина я бор бибинаш. Чо кардӣ холаҷон? Ай сартон мона як. Чӣ ба? Қапидантон не. Чико кардем шумо? Чо кардем? Охи ҳамин бача нишон дод, ман рафтам қапидам ша. Қапидем, бурдемш. Сармона кати девонагит. Охи ма тура гуфтам раҳа нишон де, нагуфтам ки одама нишон де дар сари дила далави. Чӣ мезанӣ? Ки мо кира қапидем агане? Охи и қош нест. Ҷон вазмиш. Охи мара шарманда кард. Охи кияй ба и? И кия? И зани қоша. Салом алейкум. Ҳамин хонаи Баҳроми хуҷашон дар куҷо буд? Инами раҳ дар рост рафтам бигӣ. Хона раиси алақлам шуда? Майли. Созитинҷи хонатона кофта кофта ифтам, омадам ила пеш омадам. Меки гуфтай ку? Ашма апаҷон 530 сомон шуд. Ай. Э, ти я петух будай, фаҳмидӣ?